салом дӯстон, дар футболи кӯчакӣ ҳамеша дастҳое ҳастанд ки бозии зебо нишон медиҳанд ва дастҳое ҳастанд ки ғалабаи зебо доранд. Солҳои охир дастаи Манчестер Сити аз он тоифаи дастҳое ҳаст ки бозии зебо дорад, аммо ғалабаи зебо дар мусобиқаҳои бузургтарин намерасад. Эрлинг Холланд барои аз байн бурдани ҳамин мушкилӣ ба сафи шаҳриё меояд. Акнун ин хабари расмӣ аст. Мо гуфта будем ки андешаҳои худро дар мавриди ин трансфер ки дар равзанаи ҷорӣ муҳимтарин гузариш ба ҳисоб меравад, андешаҳои худро баён мекунем. Агар шумо тайёр бошед ба канал обуна шудану лайк ва зангулаи канали моро задаед, пас сар мекунем. Дӯстон, футболи аврупоӣ оҳиста-оҳиста ба финиши худ наздик омада истодааст ва моро бозиҳои муҳими мавсим интизор аст. Дар Италия дар финали Кубок ду қаҳрамони пештара Ювентус бо Интер во мехӯранд. Дар Премер-лигаи Англия моро рақобати шадид барои афтидан ба Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Дербии лондонии байни Тоттенхем ва Арсенал. Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рӯзи гузашта наздиктар ба шаб дастаи кишвари Англия расман дар бораи гузариши ҳамлагери норвегӣ хабар дод. Арзиши ӯ каме бештар аз 60 миллион евро гуфта мешавад. Бо бонусҳо ва дигар тарафҳо ин трансфер ба 75 миллион баробар мешавад. Шояд барои бисёриҳо ин арзон ба назар расад ва ҳақ ба ҷониби онҳост. Яке аз беҳтарин бозингарони ҷавон дар сайёра бо чунин нархи кам ба дастаи хеле бой гузашт. Чунон менамояд ки Боруссия дар ин трансфер сустӣ кард. Холландро метавонистанд бо нархи 100+ ба осонӣ фурӯшанд. Суоли асосӣ ин нест. мағзи масъала ва моҷарои асосӣ инҷост ки оё Холланд дар дастаи Манчестер Сити ба яке аз беҳтарин футболбозон табдил меёбад ё заиф мешавад? Оё сатҳи баланди голзании худро идома медиҳад ё дар Англия барояш бозӣ кардан хеле душвор мешавад? Ҳама ин суолҳо акнун мухлисонро то оғози мавсими навбатӣ ором нахоҳанд гузошт. Ростӣ бо мушкилӣ бовар кардан метавон гуфт ки Холланд сарнавишти Лукакуро такрор мекунад. Чунон менамояд ки ҳамлагари ҷавони норвегӣ ба пуррагӣ дар Сити худро пайдо мекунад ва яке аз беҳтаринҳо дар Премер-лига хоҳад шуд. Аз нигоҳи аввал чунон ба назар мерасад ки Де Брюйне ба ӯ пас медиҳад ва Эрлинг қопча гол мезанад. Ба ҳар ҳол бо омадани Холланд сабки бозии Сити бояд анча тағйир ёбад. Ба истилоҳи футболӣ бозии Манчестер Сити каме вертикалӣ мешавад. Омадани ӯ ба чандин футболбозон хабари бад аст. Аввалтар аз ҳама ин Ҷек Грилиш мебошад. Мушкилӣ дар он аст ки Холланд мавқеи ҳамлагари марказиро мегирад ва Пеп маҷбур мешавад ки Фоденро дар канори чап истифода барад. Аз канори рост бозингарони дигар мавриди истифода қарор дода хоҳанд шуд. Мавқеи Грилишро ин ҳолатҳо хеле танг мекунад. Бе ҳамин ҳам ӯ дар якумин мавсими худ дар ҳайати Сити мавқеи устувор пайдо накард. Баъзеҳо навбат ба навбат саргузашти талхи Ибрагимовичро дар Барса мисол оварда мегӯянд ки кори якҷояи Холланд ва Пеп такрори ҳамон нокомӣ мешавад. Сити дар ин мавсим бе ҳамлагари номиналӣ бо сари баланд бозӣ кард ва ба наздикӣ шояд чемпиони Англия шавад. Ва аммо ба ҳар ҳол дар баъзе рақобатҳо наразидани рақами 9 ба назар мерасид. Холланд пеш аз ҳама барои пур кардани ҳамин холигиҳо меояд ва пас он Пеп аз ӯ ягон монстри дигар ҳам тарошида метавонад. Лионел Месси симои Арабистони Саудӣ мешавад. Дар ин бора аллаке аз худи кишвари арабӣ хабар доданд. Дастаи ПСЖ ба футболбозонаш имконияти истироҳатро фароҳам овард. Ба муддати чанд рӯз ҳамаи бозингарони дастаи шаҳри Париж дар ҳар нуқтаи рӯи олам қарор доранд. Барои мисол, Килиан Мбаппе ва Ашраф Ҳакимӣ дар шаҳри Мадрид қарор доранд. Месси бошад ҳамроҳ бо нимҳиматгари дастаи ПСЖ Леонардо Паредес дар Арабистони Саудӣ қарор доранд. Онҳо акси худро аз даруни баҳр партофта ба ғуруби офтоб назар мекарданд. Баъд аз ин хабари амбассадори Арабистони Саудӣ шудани Месси пайдо шуд. Маънои ин гапи гуфтагии мо он аст ки дар лавҳаҳои рекламавии Арабистони Саудӣ ҳамчун як кишвари сайёҳӣ маҳз симои Месси пайдо хоҳад шуд. Ӯ туристонро ба ин кишвари мамолики араб даъват хоҳад кард. Аҳмад Ал-Хатиб, вазири сайёҳии Арабистони Саудӣ, ин хабарро чунин шарҳ дод: аз омадани Месси ба кишвари офтобии мо хеле хушҳолам. Мо хушбахт аз он ҳастем ки ӯ бо ганҷинаи баҳри сурх шинос мешавад ва яке аз иштирокчиёни ҷида сезон хоҳад буд. Месси бо таърих ва фарҳангҳои бои мо шиносоӣ пайдо мекунад. Ин аввалин сафари Месси ба кишвари мо набуда, умедворам ки охирин ҳам нахоҳад шуд.
хотиррасон мекунем ки ҷида сезон маросими сайёҳӣ буда моҳҳои май июн дар арабистони саудӣ баргузор мешавад. дар доираи он 2800 чорабинӣ баргузор мешавад. барои бархе аз мухлисони Криштиану ин хабар хандаовар шуд. гап сари он меравад ки амлагари Португалия ҳанӯз соли 2021 аз ин ҳамкорӣ даст кашид. тибқи маълумотҳо намояндаҳои арабистони саудӣ ба Криштиану баромада ба ӯ дар як сол 6 миллион евро ваъда доданд, вале амлагари Португалия аз симои арабистони саудӣ шудан даст кашид. ба Месси ҳам ҳангоми дар Барса буданаш чунин пешниҳод шуда буд, вале ӯ ҷавоби дақиқ нагардонд. ҳамакнун мо посухи Мессиро фаҳмидем. тавре мегӯянд пул бӯй надорад. Боруссия Дормунд танҳо баъд аз 5 соати фурӯхтани Эрлинг Холланд ҷойгузини ӯро пайдо намуд. чунин футболбоз дар дастаи Red Bull Salzburg пайдо шуд. гап сари ҳамлагари ҷавон ва умедбахши олмонӣ Карим Адиями меравад. на танҳо Боруссия, ҳамчунин дастаҳои Ливерпул, Манчестер Юнайтед ва Барселона талабгорони бозингари 20 сола ба ҳисоб мерафтанд. гуфта мешавад ки МЮ ба Адиями ҳатто маоши чандин маротиба баланд аз дормундиё ваъда кард, вале ҳамлагари ҷавон аз ин пешниҳоди девои сурх даст кашид. варианти дигари идомаи корнома барои Карим ин дастаи Ливерпул ба ҳисоб мерафт, вале бозингари ҷавон ба хулосае омад ки дар ҳамин сату сифат барои ӯ макони беҳтарин Боруссия Дормунд аст. навакак амлагари асосии онҳо рафт, ҷой холӣ шуд, тамом. метавон ҷои гарми Холландро гирифт. ба Карим дар кор мешавад ки голҳои задаи Холландро идома диҳад ва дар ин сурат рафтани амлагари норвегиро ҳеҷ кас мушоҳидаам нахоҳад кард. дар ин мавсим дар чемпионати Австрия Карим Адиями дар 27 бозӣ ба задани 19 гол даст ёфтааст. Боруссия Дормунд барои бозингарони ҷавон шароити ҳаматарафаи пешрафт ва рушди футболиро фароҳам меорад. ин боиси он мешавад ки бозингарон дар ин ҷо ба ситораҳо табдил меёбанд ва пасон ба дастаҳои топ мераванд. Каримро дормундиё бо нархи 3 миллион евро хариданд ва ба муддати 4 соли шартномааш боз бонусон метавонанд 6 миллиони дигар шавад. баъд аз чанд сол мешунавем ки Карим Адиямиро ягон Реал ё Барса бо нархи қариб 100 миллион евро харидааст. барои Боруссия ин бизнес аст ва аз уҳдаи кор дормундиё хуб мебароянд. ма ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.